ана салом алейкум дӯстони азиз. Айни ҳол мо дар деҳаи Сангтуда ҳастем ва гуфтанамона ки инҷо сари қалъа аст. Сари қалъа ҷое ки подшоҳнишин буд солҳои қадим. Аз рӯи гуфтаҳои бобоҳои мо, аз рӯи гуфтаҳои гузаштагони мо дар инҷо подшоҳнишин деҳаи қалъа, ҳам деҳае ки ман ба дунё омадам, ин деҳа деҳаи Сангтуда, но кӯчаи сари қалъа мегем инҷаро. Ана ростигам инҷа ана рӯпарӯ гес иштаро ки шумо дида истодед, айни ҳол ба фикрам як агиргадаш кор карда истодааст. Айдам баланд мешавад. Ана дар ин тараф мебинем баҳре ки дар инҷо геси Сангтуда 2 дар поён аст, баҳри Сангтуда 2 аст дар инҷо. Дар инҷа бародарон моҳӣ мегиранд. Дар инҷо дар ин поёнҳо биёни поён як бор барнамор бигирем. Дар инҷа кӯлҳое аст ки фақат моҳӣ мепарваранд. Кӯлҳои калон калон барои моҳипарварӣ аст. Рости гап дар ин деҳаи Сангтуда бисёр одамҳо молу ҳол қати машғул ҳастанд. Дар инҷо моҳипарварӣ. Рости гап дар ин деҳаи Сангтуда ин кӯҳое ки шумо мебинед, чикрӣ, хоч, ровшак, сиёҳалафу пудинаву бубинаку тамоми чӣ дар ин кӯҳҳо мешавад. Камакак мо баҳора бигем ки баҳор адо шуд, гуфти бародарои хуҷандӣ мо баҳор тамом шуд. Ҳама кӯҳҳо сабз буданд. Айни ҳол мо зард дида истодаем, ҳама кӯҳҳо зард буданд. Бозам дар инҷа бародаро хоҳиш кардам барои мо ки як бор кӯҳҳои Сангтудара ба намор бигиранд. Чиста барои бародарое ки дар ғарибӣ ҳастанд, ина кӯҳҳои Сангтуда, кӯҳи Сарсарак, ина як бори дига. Анита тов мехӯрем, тов мехӯрем. Ана якта тов мехӯрем. агиргата дар бурош. Ана хай агиргати геси Сангтуда дида истодаем. Ана бародар ини кӯҳи момаи Ширбибӣ як бори дига. Ина тов мехӯрем. Ҳей, поёнда кӯҳи Ҷетим. Ҳей, анҷода тай ана кӯҳе ки баланд шумо дида истодед, дар тагаш геси Сангтуда 2 аст. Кӯҳи Ҷетим. Ина гирд ба гирд деҳаи Сангтуда дар байни кӯҳҳо аст. Мо мегӯям ки сангаи Сангтуда миёни сангаи Сангтуда. Ана ми байдоро вақт шуда мехондан, мегуфтанд дара Сангтуда бара. Ана байдоро солҳои пеш мехондан. Ана бародарои азиз, ҳоли бо баҳри ина чиста барои шумо драни оғлоро ина сёмка мекунем. Ина боз бағзолачак мебинед ё чихе мехӯрад. ина дӯстони азиз, ина бази ташкили зан мегам да. Усбе мезанта. Мехӯрата. Нигоҳ. Буро. Ина бази ташкили зан мегам бачо. Ина гудака сир кана я. Мехӯра. Нигоҳ. ина бародаро гуфтам ку бази ташкили зан ина гудак ина боза калон мекуна. Фаридун бази та калон мекунем, як шама мехӯрем ша. Як шама мехӯрем ша. ко ҷурам ободии Сангтуда. ин мактаби калоне ки шумо мебинед дар деҳаи Сангтуда аст. ина кӯҳи моми Ширбибӣ. чиста барои бародарое ки дар комментария навистанд ки кӯҳи Сангтударо сёмка ки ина хай рафтан метавонед, биё кӯҳи Сарсарак як бор нишонтон метавонам. ина кӯҳи Сарсарак бародаро. кӯҳи Сарсарак. инҷа тов мехӯрем. ина кӯҳи моми Ширбибӣ. хел поён дар пушти мактаб да кӯҳи Ҷетим пушти мактаб да мо. ана бародарои азиз мегӯям ки деҳаам хурд аст, ман ҳамчун ҷаҳон дорам азиз. бародаро деҳаи Сангтуда чиста барои бародарои ғариб ки хоҳиш карданд ки
دههای سانتودا رو ما نشون میدیم. از میریم گیسا سیامکا میکنیم. زنشه. من برای شما پیش میارم. موسیچا. دیدیم برادرها. موسیچا را. نه. موسیچا. در بیخی شفیرو خونه کده. و برادران عزیز نگفتنموند که عین حال ما در رفت بانوارگیری صحنه‌های حجوی هستیم. راستی گپ ما گفتم یک بانوار بگیرم و به شما نشان بدم. اینا رفت بانوارگیری صحنه‌های حجوی با همراهی دوستم موگامبو در دهه سانتودا در نزدیکی بحر و در همین قشلاق سانتودا بانوار گرفته ایستادیم. البته همه روزه شما میتوانید از سامانه من دوستمراد شریفوف تماشا کنید برای شما. و اتدنا لهم عذاب السعیر وللذی کفروا بربهم عذاب جهنم و بئس المصیر. صدق الله العلی العظیم. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.